ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафароне ки моро ба хотири харид кардани хона, замин, мошин, квартира тамошо мекунед. Ин рӯза навори мошинои фурӯшӣ мешавад. Бисёртар маркаи Opel-ро монем бачаҳо. Нарх наво аз 10,000 сум боло ҳай. Бениҳоят нархҳои зур, мошинои арзон, састяниҳои соз. Баъдан дӯстон барои қаблӣ реклама, хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. Рекламаш карда фурӯшта мегузорем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, дар ҳамо каналҳои ютуби. Хулоса ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо каметем. Ҳамин Mercedes гарани арзонай. Баъдан дӯстон дар комментария нависанд аз кадом маркаи мошино дар кортонай, аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат, чанд хонага дар корай, таги комментария нависонда монед. Як талай монед дар ҳамин канали мо подписатсия кунед бачаҳои азиз. мо навора сар мекунем то охир тамошо кунед. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. Силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. Чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафароне ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. Марамад аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим муроҷиат бикунем бачаҳои азиз. дӯстон мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки солиш 95 сол дар шаҳри Кулоб қарор дорад. сӯзишвориш гази бензин, кузуфи хечибек, бензин газ, моториш 1.6 ино акамо чӣ меган, як маркам яъни 1.6 механика, хитон мегирен автомат мекунен ё ки 1.8 мезанен. хеле хулоса худаш ҳами 1.8 механика. Яксола документ дора, утилизатсия дора, хадавой дора. Мошин дар ҳолати хубай. хечибекҳои 95 сол 32,000 сум бо арзон мешавад. рақамҳои WhatsApp шумо мегзорем аз номи канали мо ба дили пир метавонед муроҷиат кунед. Салон тоза, ҳолати нахаду, 95 сол, соли барориши хечибек. Любителои хечибек ин амарама дар WhatsApp шон занг зада маслиҳат карда бигиренаш. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшии имрӯза. Landwind ҳастае ки нархаш 39,000 бачаҳо. нигоҳ кунед. 39,000 сомон бачаҳо. дидед нарха чӣ хел зурон? Landwind X7 2016 выпуск. дар шаҳри Душанбе 39,000 сомонӣ. Бензини холӣ, объёмаш 2. Пробег 73 км. Коробкаш автоматай. Краскаи сирх салон просто бомба. хоб бардоро, хушрӯ гӯш кунен, оиди мошин гап мезанам. 39,000 ҳам хел нархаш. мошин алиш умуман намешавад, фақат пули нақд. хоб то Кулмара мега, ака адрес гуфтан Душанбе, то ҳами дар Кулма қарор дора бачаҳои азиз. 8-10 рӯза мияд. хоб баъди пардохт кардан растамошка утилизатсия 35,000 сомонӣ дига мешавад. обши 39,000 бо 35 та занг зад пирсоншен. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Vectra B. мошинои вазминан, хеле мягкӣ меравад. то ҳамичина Vectra B доштем худмон. яъне ки кашишаш зурайда, хеле чуқро пастиёда, як хел как як хел меравада. нархша 34,000 сум меган. Vectra B 96 сол, дути. хоб бензини газ, объём 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин, ҳолати хуб дар қарор дорад.
як гашаши пратсой, кондитсионер дора, ойнаҳои пеш электропакет, задагӣ пусидагӣ надора, ҳуҷҷати солона плюси утили дора. Растамошка нав. Хуб растамошка хулас шидагӣ, краскаш нав гуфтаган, сарапина надора. Мотор звер 34 000 сомон, занг зад пурсон шава. 12 мошин. мегзарем ба чорумин Е-класси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс. C-класс. Солаш 94. қадду қомата бинен. Дохили мошина бинен. Ранги ами ландвиндо айда, ами инамарка бурия бача. Солаш просто солаш 94. Ҳолати нахаду бомбагӣ. 48 000 сом марамат. Бензин плюс газ. Объем дыҳак. Коробкачаш автомат. Салон тоза. Утилизация яксола ҳуҷҷат, утилизация дора. 12. Мошин 12, яъне ки транзит мегирем ба нумад мегин тамом. Краскаш тозаҳак, мотор коробка 100%, салон тоза, хадавои 100%. Сентр замок пулт қатӣ, пулт дорад, 4 чашка варид надорад, 4 та электропакет, обогреви сидения дорад, чихелои нав, 48 000 нарх. Аз нуми мо ба дили пир метонен дӯстон муроҷиат бикунед. мегзарем ба панҷумин ладаи фурӯшӣ. Мошинои советскирам талаботаш гарани бисёрай, аз ҳамун ҷумла мемонем мо кам-кам, чунки ҳамара мо ба назар мегирем. хеле не ки мошиное ки хидмда маъқулай ҳамора навор кунам. лада ваз 2107, солаш 2005 сол, солои наваш. хеле солои 91, 92, 93 мегирен, тавошон ҳамаш пусидагие бачаи азиз. анаи 2005 се нараби 25 000 сум мегашт. Просто мошинча нахаду зур. Бензин плюс газ, объемаш 1 ҳафтай. Коробка механика. Мошин 100%, срочно. Старт, стоп, салон. Хоб полни обновит кардагиай. Харидори аниқ алоқа кунен. Ҳуҷҷат утил ҳастай. 25 000 сомонӣ. Рақамоша мегзорам, телефоноша метонен занг зада маълумоти бештарша бигирен. Марамат занг занед. мегзарем ба шашумин мошини Любитело. Любителои Зафира ҳамиҷа ҳастен. қадду қомата тамошо кунед. қадду қомата. ранги Corolla Verso айку. хоб нигоҳ кунакам. Opel Zafira 2007 сол. дар шаҳри Душанбе дизелни. Дизело кам расход мекунанд, кашиши зурхатӣ. объем 1.9, коробка механика, арзон ҳам мешавад. ҳозирашта 50 000 муомилаи соз дора. бо телефон нарх накунен, ай пеш биё бин мега савдо ки мошина биги ҳуй бихӯ. Партроник пеш, партроник хафо, утилизация ҳаст, ҳуҷҷати солона тамом шидагиай надора, яъне ки 2007 сол рақамҳои 4 та 1 ахири ватсапи соҳиби Зафира бачаҳо. занг зада бирем бигиренш. вақти хариден мадар раҳмат гуфтана фаромӯш накунед азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ 10 000 сомона. рақамоша бинед натарсем бо. 10 000 сомонӣ. Хундай 96 сол дар шаҳри Душанбе 10 сомонӣ нархаш. Бензини газ, объем 1.6, коробкаш механика, срочно мега мефурӯшемаш. одамое ки мегирен намарамад, сабаби савдо карданаш шояд агон мошини гизалаига бихараш. 10 000 сомонӣ. занг за пурсон шем. баъдан дӯстон ами телеграм канал кушодагем, дар таги комментария даромада бинен якм мондагиа силкаш. одамое ки аз YouTube наворои моро тамошо кардан натонистесен, дар Русия ҳастен, VPN мисол мушкилӣ додесен шумода, гузарен телеграмда тамоми видеоҳо бо качествои баланд ва тамошои осон дӯстон азиз. як гузашта тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Хэтчбек. Хэтчбек FK меганира, 96 сол. дар шаҳри Кулобҷони Бостонӣ. хоб 29 000 сомон нарх, газ ва бензин, объем 1.6. ай пробег шаку юра ҳисоб карданаш калькулятор ҳисобиш наметавонад карда. коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷати солона буд шудагиай.
утил дора, номер дора, нав мотор кадагием, редукторои нав задагиай, мошин нахаду ҳай мега. Ҳар рӯз кор рафтан омадестай. Омадеста мега. Ягон саволи дига бошад, тариқи рақамо метонен муроҷиат бикунен. Ҳозирашда 29000 сум, 96 сол, ФК кузуфи хечибек. Занг зада бигиринеш бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин некси фурӯшӣ. Некси Daewoo Chevrolet. солиш 96. хоб дар шаҳри Душанбе 15000 нархаш, газу бензин, объем 1.6. хоб коробка механика, краскаш тоза. Адресро гӯш кунем мефаҳмонем. Ассалому алайкум мегам мардуми некси хар ва подписчикои Саудо ТВ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбуд надорад, 4 баллон нармани, 4 чашка навай, мотор, коробка ходовоиш, гарантияш қатъӣ, ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш 100%, сум дар кора, харидори аниқ. Занг занен, савдо мешавад. Некси Daewoo Chevrolet, солиш 96. аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метонен. любителои некси ина марамат бихапенаш. мегзарем ба даҳумин ФК-и фурӯшӣ. Opel FK дар кузуфи хечибек. солиш 95 дар шаҳри Душанбе, 30000 сомон нарх. хоб бензин, газ, объем 1.6, коробка механика, 270303 км пробегшай. мошин ҳолати нахаду, газ бензин кор мекунад, задни камера, монитор Android, раднои пробег, мотор кадагия 1 сол нашидай, ҳуҷҷат то 7/11/25 ҳастай, утил надорад. яъне ки беҳуда занг назанед бачаҳо. 30000 сомонӣ. дӯстони азиз, навор тамом шид. чизе ки ёфтам, рӯй карден, хоҳиш карден, ҳамаша мондум, дига чӣ кор кунам? Ана ки ҳама каса без пропускат якта лайк камонен, ҳамин намондагиҳо лайкорамонен, ман нигоҳ карда местам. баъдан барои қабули реклама чизи 8 муроҷиат карда метонен. зинда бошем бачаҳои азиз, то навори баъдина. навори пагоҳина худо хоҳад, хонаҳои арзон мешавад.